Салом алейкум да ҳама подписчикои канали Автомотивҷи Созе бародаронум. Пеши ҳама мехостам миннатдории хидма ба ҳамаи шумо баён кунам бародаронум. Даврое буд ки канали мо просмотр надошт, подписчик надошт. Ин ҳама дастгирии шумо буд ки канали мо хеле пештарӣ кардагӣ. Мақсад дази ҳастанд одамое ки видеои моро ждам мекунанд ва моро мақсад гап хабари нав мекунем ки шуморо хабардор кунем ва кадоме ки нав дуромадагиҳаи дар ин канал нархи навои билет, рейсу, гап хабари аэропорт, озраш дар ҳамин чизо мешавад. Одамое ки тамошо карда буданд, саҳар дар аэропорт омадед ва будем мақсад дар як касара пурсидем. Билетҳои сомонаиро то 3 числора сар дода буданд, баъди вай то 9 сар доданд, баъд то 15 в общем то охири моҳа охирда сар доданд. Мақсад бародарону метавонед ки зарани билетотона бихарем. Нигоҳ кунед чӣ кадар ки моҳи май дар ин одамое ки уже барвақт харида буданд 22, 23, 23 600 ҳозир омада рафтестиянд моҳи май. Дар кадоме ки омада худаш ҳамон рӯзда харидестай, ай 29 200 то 34 тара харидестай. барвақттар гире хубтара бародарон, барое ки сомонаи хеле функсияи хуб дора. Если чо мақсад ягон отказам куне возврат дора билетон ё ки числоша ҳалиш кардан метавонед, хеле функсияи хуб дора бародаронум. В общем зарани бихарем мешава ва ҳар рӯза ҳастай аэропорт омадед ва самолёти Somon Air. баъд бисёротон фикр мекунед ки мақсад мо дар ҳар як видеомон мегуфтем ки ҳамин рейсои 13,5 14,5 ва ё рейсои прямоя яъне ки ё рейсои чартериан бародаронум ё в общем ай 22 то 36 тараф фурӯхтестиян аэропорта. мақсад ки оли рейсои прямоиш дар фурӯш набуромадае ва ё чӣ кадар ки медонед ҳар моҳ сар метан дар як ҳафта як бор ки як моҳ дар 4-5 рейс мешавад. бародаронум аэропорти Внуково омадем дар масъалае ки бисёриётон савол метаҳед. мақсад дар масъалаи ай Тоҷикистон омадам чӣ хеле барои мо хостем пурсем ва шуморо хабардор кунем. мақсад дар масъалаи ай Тоҷикистон омадан билетоша мефурӯшанд. в общем авиакассо чӣ кадар ки медонед дар аэропорт омадед ва аэропорт Шеремет ва аэропорт Внуково мақсад авиакассоҳо мошиносонон ҳастанд ки билетҳоро арзонтар гирифта метавонанд ва мо ҳам номрошона мемонем ки шумо метавонед зарани билетотона бигиред бародаронум хубтарай. ва дар масъалаи ай Тоҷикистон омадан в общем билетош камтар қиматтарай. ман дар ҳамин видеом авиакасса апай зарина комментария нигоҳ кунед, номроша мемонам, метавонед занг занед пурсед ва нархоша в общем ай 58 боло ай ва гоҳ хеле вақт сар метиҳанд, гоҳ хеле вақт не. мақсад кадоме ки дар ин масъала гирифтанӣ боша ё тока самолёти ютеира фурӯхта метавонад ва Somon Air тока бародаронум ай Тоҷикистон гирифта метавонед. мақсад через Узбекистон бисёртар мепурсед. через Узбекистон ай ҳар аэропорту мепара. мақсад ай Шеремет ва Домодед ва Внуково ва Жуковский бародаронум дина як бародара дар через аэропорти Жуковский роӣ кардем ки мақсад омада дар аэропорти Домодед ва духтарша спорида буд ва баъдан ай Жуковский парвоз кард ва як видеои дига мон кард ки бисёри одамо духтаршона нагзаштиянд. шумо ки Жуковский ҷои духтарспорӣ надорад, дига аэропортҳо дора, Жуковский ҷои духтарспорӣ надора. бародаронум барои дар ин масъала кадоме ки намедонад билет мегирад, шумо оёро хабардор кунед, барое ки мераванд вақте ки регистратсия да духтар ки набошад, духтар нагзашта бошед, регистратсия сар то наметан, билетотон месӯзад. в общем ай дига аэропортҳо дар Жуковский билетоша арзонтар ай Узбекистон. ҳар рӯза одамо рафтестиянд, ҳар рӯза ай ҳамаи аэропортҳо рафтестиянд. Термиз в общем одамо мегӯянд ки ба кадом шаҳрош рафтестиянд, ба ҳамаи шаҳрош тоҷико рафтестиянд. Термиз, Самарқанд, Андиҷон, ҳамаи шаҳрош в общем рафтестиянд ва бисёриётон мепурсед ки кадом шаҳрш наздиктарай дар Тоҷикистон. термиз наздиктарай ки мақсад мефурӯянд. дар масъалаи такси ягон проблема нестай, мегӯянд одамо мефурӯянд ай 400 то 1000 рубла пуллагат мекунанд ва одаморо мегиранд мебаранд бародаронум. ва нашод духтараш мепурсед ки 2750 рубла дар аэропорт Домодед ва Шеремет ва дар Внуково дар территориотон клиника ҳам боша, метавонед ки дар оҷа биспоред ва баъдан баъде ки шумо получат мекунед 3 рӯз вақт дора. баъд аз споридаантон 3 рӯз пас получат мекунед
و общем ай Тоҷикистон общем шумо ки ҷое ки парвоз мекунед бояд ки духтар биспоред. Фарқ надорад. Бисёриётон электронӣ мегӯянд мешавад. Бародаронам мақсад ҳастанд клиникаҳое ки мақсад мегӯянд ки дар поштатон роя мекунем. Агар бо варақш боша хубтар ай барое ки мешавад моментое ки одаморо мегардонанд дар ин масъалаш эҳтиёт бошед. Ва я апашкаи дигае ки мақсад хоҳиш кардагиай ба дастгирии мо шумо ниёз дора. В общем охири видео дар мемонам ша ки хача видео кардагиай мақсад кадометон ки дастгирӣ карда метавонед кадометон ки дастгирӣ карда метавонед хубтар мешавад. ҳеҷ не ҳамамон сардургулӣ пантелак чи мешавад зиядча нақл кардагиай мақсад худмона дастгирӣ кунем хубтарай бародаронам. Ва в общем ман номрои авиакассаҳоро мемонам, номрои худман мемонам. ё ҳамаш надёжниян бародаронам. Агар надёжн набошад мақсади қавдауда предлагат мекардем ҳамаш официални аэропорт амадед вадам, шермет вадам, улуку вадам, касаи панҷум, касаи 22, апай замина, апай сайёра. Мешавад ҳолатое ки ман номрои худман киштагим аз сабабе ки ҳаматонда ҷавоб битм гуфта. ватсапам ҳастае ман медонам бози ватсапм дар сабчаниҳо бисёра. лекин бародаронам шумо айма хафа нашавед. Ман ҳамаи саволои шумо дар ҷавоб метавам. нависте ҳамаш дар ҷавоб метавам. шояд ҳолатое шавад ки авиакассаҳо дар занзанӣ набардоранд. шуморо фаҳме бародаронам дар ин масъалаш ягон грам хафа нашавед. не толка ман номи худман мемонам, манам авиакассаҳоро мемонам ки мақсад дар ҳолате ки манам ҷавоб дода натонам шумо билетотонро бигиред нагӯед ки номрошам монда ин мақсад ҷавоб наметиҳад. ва дар бораи багажҳо гам мезанем бисёриётон ин багаж дар мепурсед. Somon Air в общем айдамадед ва Somon Air худаш 20 кило багаж, 7 кило ручной. баъди билета харидан бо отдельно духтар мегзаред. агар килотон зиёд шид сари ҳар 1 кило 385 рубл. ва ютер бо мақсад дига хеле функсияш. ютер 20 кило багаж, 5 кило ручной. S4 бортон ки кам боша сари багаж мегирад. самолети Узбекистонам, самолети Уралскиам, SM-ам ё сари багаж мегиранд. ҳастае ки сари килош мегиранд. масалан Узбекистонам мешавад ҳастае самолетиш ки 30 кило багаж, 5 кило ручной, ҳастае самолете ки мақсад 20 кило багаж, 5 кило ручной. ва ҳамаша вақти билетгирӣ дар авиакассаҳо мефаҳмонандтон. в общем ва як чизи дигара гуфтум хабардортон кунам. рейси дига сар додагӣ буданд айдамадед ва Самарқанд. ва Самарқанд душанбе ки билетоша 10-11 ҳазорӣ нафурӯш монад. пага мепара. в общем билетошам кам мондагӣ. одамое ки успед кардан гирифтанд ва мегиранд. мақсадам қалил ҳисобам шава мо шуморо хабардор мекунем ки билетотонро бигирем бародаронам. дар масъалаи кӯдако то 2 солара 600 рублай. то 2 солара кадомеш ки метриска дошта боша возвращение мегиред. тамом ягон чи дар кор нест. мақсад метриска дошта боша возвращение мегиред, билетча мегиред. ҳати оташо ки оташ мерава ягон чи дар кор нест. аша ай 2 сола ки боло шид в общем 50% мешавад. Somon Air яъне бо Somon Air дар назар дорем ки 50% мешавад. самолети ютере ки ай фулук ва мепара ида бо кӯдако дига хелае ки в общем сари кӯдак 4000 мегирад. ҳама хелае бародарон мақсад ҳолатое мешавад ки мо ҳамхали одаморо мегем ва даже кӯдакои ай 2 сола поёнам 4000 ҳам хелае ва в общем амиқ мекунем шуморо мегем. мақсад бародаронам чӣ саволе мешавад дар ватсап нависед пешакӣ ҳатман ҷавобтон метиҳем. видеои апашкара мемонам қай бо агар кадомет ки дастгирӣ кунем миннатдор мешем бародаронам. мо худмона дастгирӣ мекунем. боше ҳама каса гап то надорум. ассалому алайкум мардуми ғариб. ман як зани муҳоҷир дар шаҳри ғарибӣ мебошам. ман аз шумо хоҳиш дорам ки ба ман кӯмак кунед. акаҷоно апаҷоно илтимос ба ман кӯмак кунед. ман мехоҳам ба Тоҷикистон равам. дар Тоҷикистон модари бемор дорам. акаҷоно шароити рафтан надорам. ман дар ҳеҷ ҷо кор карда наметавонам. кӯдаки майда дорам. ман дар шаҳри Калининград таваллуд кардам. ба оператсия кӯдакама гирифтан. ман он қадар шароити хуб надорам. саломатии соз надорам. ман мехоҳам ба шаҳри Тоҷикистон равам. илтимос ба ман кӯмак кунед ки ман ба Тоҷикистон равам. акаҷоно апаҷоно ман шароитам хело вазбин аст. ман ҳеҷ
ҳеҷ ҷо ба кор карда наметавонам, кӯдаки майда дорам. илтимос дастгирӣ кунед акаҷоно, илтимос дастгирӣ кунед ки ман Тоҷикистон равам.